Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин набор барои шумо интервюи Лоиқ Раҷабовро пеш аз муҳориба омода кардем, ки Лоиқ дар ин интервю оиди рақиб, оиди муҳорибаи Муҳаммадзоди Топурия, оиди рақиби хатарноки Ислам Махачев ва оиди чемпион шудани Фаридун Одилов ва Аъзам Ғаффоров гап задааст. Ҳозир мо суханҳои Лоиқро пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оиди рақиб чӣ гуфта мешавад? Ин муҳориба барои ӯ дебют мешавад ва ӯ дар марказ истода зарбазанӣ кардан намехоҳад. фикр мекунам ки агар имконият пайдо шавад, ман ӯро фавран шикаст додан мехоҳам. ман фикр мекунам ки дар гӯштин ӯ ба монанди ман хуб нест, лекин мебинем. ба ҳар ҳол фикр мекунам ки малакаҳои гӯштини ӯ камтар аст. шояд ки ӯ ҷисман бақувват аст, аммо малакаҳои ӯ заиф аст. аз муҳорибаи гузашта зидди Матеуш Ребецкий ман барои худ қарор баровардам ки дигар ягон вақт бо осеб ба муҳориба намебарам. Ребецкий ягон рақиби сахти хатарнок нест. худи ман бояд ки ба ин муҳориба рафтори касбӣ мекардам, на ин ки ба муҳориба бо осеб баромада дар сари худ тарс дорӣ ки дар ҳама лаҳзаи муҳориба пои ту осеб гирифта метавонад. оиди муҳорибаи Муҳаммад зидди Топурия, Илия Топурия зарбазан аст, Муҳаммад низ зарбазан аст. боз Муҳаммад пойҳои хуб дорад. то он вақте ки Муҳаммад дар рейтинг боло рафтан мегирад, дар рейтинг то сатҳи Топурия мебарояд, албатта ки ӯ таҷрибаи хуб мегирад. аз ҳама чизи зиёд дар Муҳаммад ба ман ин писанд аст ки ӯ ба муҳорибаҳо хеле ҷиддӣ ва касбӣ тайёр мешавад ва ин хеле хуб аст, чунки ҳастанд одамоне ки бақувватанд, аммо ба муҳорибаҳо бо таври касбӣ намебароянд. ана Муҳаммад дуруст ба муҳорибаҳо омода мешавад ва фикр мекунам ки аз ҳамин сабаб ӯ ба боло рафтан мегирад. онҳо ҳардуяшон зарбазанҳои хубанд. Муҳаммад боз бо пойҳо зарбаҳои хуб дорад ва як зарба бозиро дигар карда метавонад. ман фикр мекунам ки касе ки дар ин муҳориба иштибоҳ кунад, ҳамон шикаст мехӯрад. оиди оне ки ҳозир дар UFC ки Ислам Махачевро шикаст дода метавонад, рости гап намедонам, лекин Царукян имконият дорад, чунки ӯ дар дебюти худ зидди Ислам муҳорибаи хуб нишон дод. ҳозир ӯ аллакай таҷрибаи калон дорад, ҳамчун ҷанговар инкишоф ёфтааст, ҳамчунин ба сину сол қавӣ шудааст. барои ҳамин ман ҳозирашда танҳо Арманро мебинам, чунки дигар рақибони хатарнок барои Махачев каманд. бале, дигар ҷанговарони сахт низ ҳастанд, аммо аз сабабе ки Арман дар муҳориба зидди Махачев бо қарори доваро шикаст хӯрд, ҳозир мотиватсияи ӯ боз ҳам сахттар аст. ӯ муҳорибаи хуб нишон дода метавонад ва шояд ки ғолиб шуда метавонад. оиди чемпион шудани Фаридун, чӣ гуна ки ман дида истодам, чӣ гуна ӯ меҷангад, чӣ гуна ӯ дар лигаҳои Русия қуввозмоӣ мекунад, ман фикр мекунам ки ӯ ба осонӣ чемпион шуда метавонад ва ӯ ҳатто дар ин ҷо қуввозмоӣ карда метавонад, чунки вақте ки ӯ ба вазни ним вазн баромад, ман ҳис кардам ки ӯ инкишоф ёфтааст. ҳамчунин Аъзам Ғаффоров низ имконияти хуб дорад ки ғолиби гран-при шуда чемпион шавад, гуфтааст Раҷабов. ва дӯстон, хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Лоиқ Раҷабов зидди Абдулкарим Али Селивадӣ аллакай шаби 2 март баргузор мегардад ва мо ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро шаби турнир дар телеграм канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.